бозии байналмилалии дӯстона миёни тимҳои Истиқлоли Душанбе ва Локомотиви Москва шоми дирӯз дар варзишгоҳи марказии ҷумҳуриявӣ дар ҳузури беш аз 12 000 мухлисони футбол баргузор шуд. Аз он ки бозии мазкур ба истиқболи солгарди навбатии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сурат гирифт, ҳар ду тим ҳам талош карданд то ба мухлисон ҳунари волои бозигузорӣ нишон дода, ин чорабиниро ба тантана ва ҷашни бузурги футбол табдил бидиҳанд. Талошу тараддуди имтиёзафзоӣ бар суди дастаи худ нахуст ба бозингарони дастаи Локомотив имкон дод то дар дақиқаи 32 дидор ҳисобро боз намоянд. Ба ин зарбаи дақиқу нишонраси бозингари моҳиру номдори дастаи Локомотив Алексей Миранчук сабаб шуд ва дигар мухлисон дар нимаи аввали бозӣ шоҳиди задани голҳо нашуданд. Ҳарчанд бозингарон ҳамлаҳои пайдарпай ба дарвозаҳои якдигар анҷом медоданд, аммо ягон ҳамла ба таркиб натиҷаи дилхоҳ надошт. Ҳамин гуна қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 0-1 бар манфиати меҳмонон хотима ёфт. Дар қисмати дуюми дидор мизбонон талоши баробар намудани ҳисобро намуданд ва чунин иттифоқ ҳам уфтод. Легионери африқои тими Истиқлол Муатто тавонист як тӯбро дар дақиқаи 53 бозӣ таслими тури дарвозаи меҳмонон бигардонад. Ҳисоб 1-1 мусовӣ ва ниҳоят дар дақиқаҳои охири дидор меҳмонон тавонистанд як голи дигарро ба дарвозаи мизбонон бизананд. Муаллифи голи зафаровару ҳалкунанда Пётр Шкулетич буд ва ҳисоб 1-2 бозии байналмилалии рафиқона миёни ду тими муқтадир Истиқлоли Душанбе ва Локомотиви Москва ба поён расид. این مورد هم مکنون کاپیتانی دسته توسط کمک جمشید رحمانov